Дар яке аз гӯшаҳои зеботарини Тоҷикистони соҳибистиқлол, дар ноҳияи кӯҳистони Ховалинг, шахсияте ба камол расидааст, ки бо қалам, бо сухан ва бо дидгоҳи илмӣ дар фазои фарҳангиву иттилоотии кишвар нақши муассир дорад. Амирхон Саидзода бо тахаллуси Мункӣ рӯзноманигор, адиб ва кишваршиноси маъруфи тоҷик аст, ки солҳост бо қалами бедору дили гарм ба халқу ватан хидмат мекунад. Ӯ зодаи ноҳияи Ховалинг аст, диёре ки табиати нодир, таърихи қадима ва ашхоси соҳибмаърифат дорад. Маҳз ҳамин муҳит буд, ки дар дили ӯ меҳру муҳаббат ба ин сарзамин бедор гашт. Ӯ аз овони ҷавонӣ дӯсти китобу сухан буд. Қаламро ҳамчун рафиқу ҳамсафар интихоб кард ва имрӯз он қалам ба номи ӯ ифтихор мекунад. Амирхон Саидзода бо навиштаҳояш на танҳо воқеиятро бозтоб мекунад, балки ҷаҳонбинии хонандаро васеъ мегардонад. Мақолаҳои публисистӣ, очеркҳо, эссеҳо ва таҳлилҳои амиқи ӯ дар рӯзномаву маҷаллаҳои ҷумҳуриявӣ ва минтақавӣ интишор ёфта, ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳ қарор мегиранд. Вай танҳо нависандаи воқеаҳо нест, ӯ мушоҳидест, ки бо дили фарох, ки бо як лаҳзаи оддӣ метавонад як олам маънӣ офарад. Ҳамин хислат ӯро ба кишваршинос табдил додааст. Бо диди илмӣ ва муҳаббати беинтиҳо ба таърихи ватан, ӯ пайваста маконҳои таърихӣ, ҷойҳои нодир ва хусусиятҳои фарҳангии минтақаро таҳқиқ ва муаррифӣ мекунад. Мо дар оила се духтару чор писар ба дунё омадем, камол ёфтем. Ҳар кадоми ҳамин мо аз падар, аз модар бигем, ки намунаи ибрат гирифта, мисол, дарс тайёр мекардем, худомӯзӣ мекардем. Мо ҳамин хел тарбия гирифтем, ки ҳамин тарбия ҳамчун як мактаб моро ба қуллаҳои баланди ҳаётӣ оварда расонданд. Банда соли 1959 ба синфи якуми мактаби деҳаи Доробӣ, он вақт мактаби ҳафтсолаи ба номи Калинин мегуфтанд, дар ҳамин мактаб хондем ва соли 1969 ҳамин мактаб бо баҳои хубу аъло хатм карда, ба Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садри Найнӣ ба факултети физика дохил шудем. Вақте ки дар курси сеюм будам, дар шаҳри Душанбе мактаби рақами 53 мегуфтанд, унҷа хонандаҳо забони арабӣ мехонданд, забони англисиву дигар дигару намуна буд дар Тоҷикистон. Дар онҷо таҷрибаомӯзӣ равон кардам. Дар онҷо вақте ки таҷрибаомӯзӣ кардем, дар онҷо роҳбари директори ҳамун мактаб Маҷидова гуфтанӣ буд. Бисёр як зани донишманд буд, бисёрам меҳрубон буд. Баъд дид, вақте ки мо гашта таҷрибаомӯзиро буд кардем, мактуб навишт ба донишгоҳ, ки фалон одама барои кор равон кунем. Мо вақте курси панҷум дар дохил шудем, дар курси панҷум даъват карданд мо ҳамчун муаллими мустақил дар литсей рақами 53 ба номи Муҳаббат Маҳмудова. Аввалин дарсҳое ки банда дар мактаби рақами 53 дарс гузаштам, дар синфи Муҳаббат Маҳмудова, қаҳрамони меҳнати социалистӣ. Вақте ки дар синф даромадам, якум бор ҳамин қадар мана тарбия кард, ки дар як муддати кӯтоҳ ман ҳамин математикаро, ҳамин зарбу тақсими дигар дигар, масалан, алҷабр валмуқобилаи Муҳаммад Алхоразмиро пурра аз барои чи алҷабр алгебра мегӯянд, барои чи муодилаи дараҷаи якуми як номаълума, дигар дигар, хулоса, сирра асрорро аз ҳамин синф бо ҳамин тавассути ҳамин хонандаҳои лаёқатманд бо гирифта, хулоса, ки донишгоҳро тамом кардем. Мебоист, ки дар донишгоҳ ба кор мегирифтанд, бо дар институти педагогии Кӯлобам хел, вале аз сабаби он ки падари мо маҷрӯҳи ҷанги бузурги ватанӣ буд, модармон, барое ки мо бояд ба мо хизмат мекардем, мо гашта ба деҳа омадем. Хоҳиш кардем, роҳат моро додан ба деҳа, деҳаи Доробии ноҳияи Ховалинг. Хушбахтона, дар ин ҷо омадем, дар ин ҷо кабинетҳои физика, математика, химия набуд. Ҳамин асбобҳои кӯҳна буд, ҳархела. Мондагӣ баъд он чизе ки мо дар мактаби олӣ хонда будем, он чизе ки дар таҷриба дар мактаби пешқадами дар уҷа ибрат гирифта будем, дар инҷа корро сар кардем. Хушбахтона дар инҷа аввал кабинети физика ташкил кардем, кабинети математика, баъд кабинети физикаи дараҷаи олӣ, ҳамаи асбобро ба кор дароварда. Баъд ҳамин хабар мерасад ба вазири маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Дадабоев гуфтани одам буд. Бисёр як шахсияти бузург буд, иштирокчи ҷанги бузурги ватанӣ буд. Баъд депутат мешавад дар ноҳияи Ховалинг, дар ҳаминҷо намояндаи мардуми ҳаминҷо. Баъд хабар мерасад, ки ҳамин фалон ҷода фалон як муаллими ҷавон аст, хеле истеъдод дорад, асбоби ҳамин гуна синфхонаҳои фаннӣ ташкил кардааст, ташкил кардааст, асбоби гуногуни ана техникиву электрикӣ сохтааст. Баъд вазир худаш омад дар ҳаминҷо. Мо таклиф пешниҳод кардем, ки чор синфхонаву як лаборатория табиӣ ташхисгоҳ. Хушбахтона гуфт, чизе ки ҳамин муаллими ҷавон мегӯяд, ҳамина иҷро мекунем. Чор синфхона бунёд кардам, як лаборатория ташхисгоҳи замонавии ҳамон вақта, соли 1974 ташкил кардем, кор кардем. Хулоса ки баъд қобилияти моро ба назар гирифта, моро ҷонишини директор оид ба қисми таълиму тарбия таъин карданд. Баъде ки таъин карданд, мана кабинети химия, кабинети математика, дигар кабинетҳоро бо ташкил кардем, силсилаи системаи кабинетӣ ташкил кардем. Дар уҷа рушд гуфтани як дастгоҳе буд, ки радиоӣ, ки дар уҷо дарсҳоро мушоҳида мекардем. Осори ӯ на танҳо барои хонанда, балки барои муҳаққиқон ва сайёҳон низ роҳнамо шудааст. Саид Амирхон дар баробари навиштан тарбиятгар низ ҳаст. Бо сухани самимӣ, бо андешаи пок ва бо қалами ростқавл ба насли ҷавон ибрат медиҳад. Барои шогирдон ӯ намунаи инсони заҳматкаш, фарҳангпарвар ва ватандӯст мебошад. Дар корҳои адабӣ ӯ бештар ба мавзӯъҳои иҷтимоӣ ва фарҳангӣ рӯ меорад. Имрӯз вақте номи Амирхон Саидзода мункӣ зикр мешавад, касе танҳо як рӯзноманигорро дар назар надорад. Ӯ симои як зиёии ҳақиқист, ки бо тамоми ҳастӣ ба халқу ватан пайванд аст. Чӣ гуна самти кории худро иваз кардед? Масалан, аз як омӯзгори фанҳои дақиқ гузаштан ба соҳаи таърихшиносӣ. Ҳамин пеш аз ҳама истеъдод. Аз соли 1978 то соли 1982 як осорхона дар назди мактаб ташкил кардем. Ҳамин қадар бигем, ки ёдгории таърихӣ. Ногуфта намонад, ки Хатлозамон як ватан, як бигем ки вилоят, як давлати шаҳрӣ буд, шаҳрдор буд. Инҷа шаҳри Ҳулбук, Паргар, Андиҷарак, Леваканд, Илават, Тамилёт, Саюд ва ғайра, дигар дигар шаҳрҳову шаҳракҳо доман густурда буданд, ободӣ доштанд ва аз ҳама шаҳри калонтарин, мувофиқи гуфтаҳои бигем ки олимону бигем ки сайёҳои арабу аҷам, шаҳри мо аз ҳама аз ҷиҳати сернуфузӣ, бисёр мардум, ободон буд. Ва ҳамин шаҳр ҳамин ёдгориҳои зиёди ҳаминро ҷамъоварӣ карда, мо соли 1982 осорхонаи таърихи кишваршиносӣ дар назди мактаб кушодем, расмӣ кушодем. Дар инҷа ба таври ҷамъиятӣ як муддати кӯтоҳ шӯҳратманд гардид ва хабар ба академик Аҳрор Мухторов расид, ба устод Ёқубшо, Юсуфшо Ёқубов, ҳозир хушбахтона дар қайди ҳаётанд, ва дигарро. Ва ана ҳамин бо маслиҳати ҳамин донишмандо, баъд Валим Александр Жданов, дигар дигарро, мо ҳамин осорхонаро ҷиҳозондем. Ва соли 1989 як Вазорати фарҳанг, Вазорати маориф, Кумитаи комсомоли Ҷумҳури Тоҷикистон, Бунёди фарҳанги Тоҷикистон дар якҷоягӣ як озмуни «Ҳар мактаб маркази кишваршиносӣ» гуфта озмун ташкил карданд. Хушбахтона дар ҳамин озмун мактаби мо ба гирифтани ҷои аввал дар Ҷумҳури Тоҷикистон сазовор гаштем. 10 роҳхати бепул ба шаҳрҳои Самарқанду Бухоро банда ба унвони аълочии маорифи Тоҷикистон сарфароз гаштам, бо дигар дигар мукофотҳо ноил гаштем. Имрӯз ӯ масъулияти гарон ва пуршараферо бар дӯш дорад: роҳбарии осорхонаи таърихию кишваршиносии ноҳияи Ховалинг. Ин осорхона на танҳо як маркази нигоҳдории ёдгориҳои таърихист, балки мактаби зиндаи худшиносии миллӣ мебошад. Бо талошҳои Саид Амирхон ин марказ ба яке аз муҳимтарин нуқтаҳои фарҳангии минтақа табдил ёфтааст. Ӯ бо муҳаббати беандоза ба таърихи миллат, бо диди илмӣ ва ҳисси масъулият осор ва ёдгориҳои нодирро ҷамъоварӣ, таҳқиқ ва ба намоиш гузоштааст. Осорхона таҳти роҳбарии ӯ на танҳо ба мардум таърихи гузаштаро меомӯзад, балки онҳоро ба эҳтироми решаҳои худ, ба ватандӯстӣ ва хидмат ба ҷомеа тарбия мекунад. Дар замоне ки ноҳияи Ховалинг аз вуҷуди осорхонаи расмӣ маҳрум буд, Амирхон Саидзода бо диди таърих ва эҳсоси масъулияти миллӣ ташаббус ба даст гирифт. Ӯ ҳамчун муаррих ва муҳаққиқи фарҳанг нигораҳои нодири археологиро аз гӯшаҳои дурдасти ноҳия ҷамъоварӣ мекард. Пораҳое ки аз таърихи ҳазорсола, ки дар хоки ватан ноаён монда буданд, ӯ онҳоро бо эҳтиёт нигоҳ медошт, ба қимати заҳмату фидокорӣ ҳифз менамуд ва барои насли оянда пешкаш мекард. Он ҳама нигораҳое ки пароканда буданд аз як осорхона ба осорхонаи дигар, ҳама сарҷамъ шуданд. Ҳама ҳамин сарҷамъ шуданд. Ҳама ина имрӯз дар ду ошёна, дар ду ошёна, ошёна якам пурра ба ана бигем ки соҳаи бостоншиносӣ бахшида шудааст аз миллион сол то ба имрӯз. Хушбахтона, китобҳои дарсии мактаби миёна, мактаби олӣ, бигем ки осорхонаи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, осорхонаи миллии бостоншиносии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дигар дигар муассисаҳои дахлдор аз ҳамин кулдараи Ховалинг, ҳамин Ховалинг оғоз меёбанд ва мо тавонистем, ки дар ҳаминҷа гӯшаи асри санг, ки 1 миллиони тараф ногуфта намонад, ки дар Ховалинг 48 қабат хок аст, дар ҷариё маълум ҳастанд, дар ягон гӯшаи дунёи хел нест. Анакин ҳамин 48 қабат хок, дар кулдара 30 қабат хок аст. Аз қабати 11-ум ба 12-ум хоки ҳар қабат дар сад ҳазор сол ба вуҷуд омаданд. Дар ҳаминҷа бошишгоҳ ёфтшудагӣ аст, ки ҳамин бошишгоҳҳо аввал дар ибтидо 800 ҳазор сола мегуфтанд, баъд ковишҳо 850 ҳазор, баъд 950 ҳазор сола, имрӯз дар маҷмӯъ 1 миллион қабул карда шудагӣ аст ва донишмандон, мутахассисои соҳа дар он ана гумонанд, ки бояд ки ҳамин бозёфтҳо зиёда аз 1 200 000 сола бошад. Тавонистем, ки соли 2006 бо мактуб ба Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат намудем, ки анами хел чизи тайёр аст барои давлатӣ кардан, як осорхонаи нав ташкил кардан, ва хушбахтона пазируфтанд. Амирхон Саидзода асоси хушбахтии оилаи худро дар меҳрубонӣ, эҳтиром ва хислатҳои ҳамидаи инсонӣ медонад. Барои ӯ оила на танҳо макони зист, балки фазое аст, ки бо дӯстӣ, ҳусни одоб ва эътимод пойдор мебошад. Ҳамсафараш Бахтинисо Одинаева барои ӯ рафиқ ва дӯсти наздик мебошад, ки дар ин ҳамзистии пур аз муҳаббат пояҳои устувории оиларо мепоянд. 50 сол мешавад, ки ба ҳамин шахс якҷоя зиндагӣ кестем. Соҳиби шаш келин, чор духтари хонадор. Ҳама ба паси бахт, ҳар ка ба зиндагии худаш саргардон. Хушбахтии оиларо мо дар меҳрубонии якдигар мебинем. Вақте ки духтаракиёш как будам, ки дар хона меғалтидам, ами сири хуштоманам одамои хуб буданд, меҳрубон буданд. Хуштоманам бисёр одами меҳрубон буд, ранги духтари худашворе рафтор мекард. Моам дар оилаи маълим калон шидагӣ будем. Амо ҳамаи адабу услуби инсонгариро ай падару модармон омӯхтагӣ будем. Оилаҳое ки нав бунёд мешаванд, оилаҳое ки бунёд ҳастанд, фарзанддор ҳастанд, бояд ба шавҳар меҳрубон бошанд. Вақте ки шавҳар ки айдар даромад, ӯ мисол кишоварзай, ӯ дар кори давлатиай, ӯ хизматчии давлатиай, кор мекунад, монда шидагиай. Вақте ки айдар даромад, ба ӯра ба меҳрубонона пешвозиш бигира, хурду хӯрокиш биёра. Аҳволпурсиш куна, ки хай, чӣ хеле коро, чӣ хела. Меҳрубон ки боша, шавҳара меҳрубон мешава, фарзандам ҳамо меҳрубонӣ амҳура ёд мегира. Бояд ки ҳами келиноҳанд, духтаромонанд, ҳамсояҳомонанд, бояд ки дар оила меҳрубон бошанд. Ин оила намунаи ҳақиқии бародарию ҳамдигарфаҳмӣ ва меҳру садоқат дар ноҳияи Ховалинг аст. Шавҳари ман бисёри вақт отала накарди, бринҷова накарди. Баъд аму чи худера ки ӯ нағз мебина. Агар ман бибинем, ки келино ба пай коранд, хай, дар хона қишлоқ да кор бисёра, исн усн мераванд ба пай зиндагишон, худо мегирам, аму хӯрокҳоро тайёр мекунем, ки биёя, хӯроки тайёр биёва. Вақте ки ягон ҷо мерава, мегӯяд, ки ман ҳамуҷа мерам, ё ки яке ина мерава, ба пай корш мерава, идора дай, ки маҷлисш хабар мекунад, Қурғонтеппа ҳай, Душанбе ҳай, телефон мекунад, ки мегӯяд, ки ман тари кор ғалтид, ҳамуҷа рафтам. Баъд ман хай хирсанд мешавам, мегӯм, ки аллахо намешам. Охи, агар ай кор як соат дертар биёя, чанд бор зангш мезанам, мегӯм: «Чикор кардӣ, мардак, чо рафтӣ?» Зиндагира ба инами рӯза расондем. Падар ҳарчанд барои фарзанд меҳрубонай, ҳарчанд азизай, доим дар фикри ризқу рӯзӣ фарзандае, ки фарзандам гушна намона, барои ризқу рӯзӣ дар адирай. Охи, чӣ корае ки бошад, дар адирай. Фарзанд дар тарбияи модарай. Фарзанд, мега, ба ҳар ҷое ки мераса, ай тамими модар мераса. Президент иқадар модаронро ҳурмату эҳтиром мекунад, барои фарзандои мо иқадар шароитҳои хуб муҳайё кардагиай: мактабҳои олӣ ба ҳамаи дараҷаҳо расидагӣ, мактабҳои таҳсилоти миёна ба ҳамаи дараҷа расидагиай. Мо модарон фикр мекунем, ки дар ҷавоби ҳамин меҳрубониҳои президент мо фарзандои намуна тарбия кунему ба халқи ватан хизмат кунанд. Амирхон Саидзода дар таҳқиқ ва шинохти ёдгориҳои бостонии ноҳияи Ховалинг нақши арзанда ва шоиста дорад. Ӯ на танҳо таърихро менависад, балки онро меҷӯяд, мекушояд ва ба ҷомеа боз менамояд. Саҳми ӯ дар кишваршиносӣ ва бостоншиносии маҳал ба андозаест, ки ҳар гилгӯшаи Ховалинг, ҳар санг ва ҳар нишони кӯҳан ба воситаи заҳмату талошҳояш ба саҳифаҳои зиндаи таърих табдил ёфтааст. Бо дастгирии ӯ як қатор мавзеъҳои таърихӣ шиносоӣ, ҳифз ва муаррифӣ шуданд, ки имрӯз ба насли ҷавон дарси худшиносӣ ва ифтихори миллӣ медиҳад. Бо талошҳои пайваста ва меҳру садоқаташ ба таърихи миллат, ниҳоят тавонист, ки заминаи таъсиси осорхонаи таърихию кишваршиносии ноҳияи Ховалингро гузорад, ки имрӯз таҳти роҳбарии худаш фаъолият мекунад. Имрӯз ин осорхона на танҳо маҳалли ҳифзи ёдгориҳост, балки маркази бедории маънавӣ ва худшиносии миллӣ мебошад ва дар ҳар як гӯшаи он садои қалами Амирхон, диди бостоншиносии ӯ ва муҳаббати бепоёнаш ба таърихи диёр ба гӯш мерасад. Ҳаёт ва фаъолияти Амирхон Саидзода, рӯзноманигор, адиб, муҳаққиқ ва ҳомии мероси таърихӣ, намунаи равшани шахсе мебошад, бо қалам, бо дониш ва бо муҳаббат ба ватан зиндагӣ мекунад. Ӯ дар ҷомеа на танҳо як шахси фарҳангӣ, балки як мактаби зиндаи ватандӯстӣ, садоқат ба фарҳангпарварӣ мебошад. Бо амали бовиҷдон ва масъулиятшиносӣ, бо хислатҳои ҳамида ва зиндагии намунавии оилавӣ ӯ барои насли наврас ва ҷавонони имрӯза намунаи ибрат мебошад. Ибрат аз он, ки зиндагии босаводона, хидмати содиқона ва эҳтиром ба гузашта чароғи равшании фардо буда метавонад. Ин аст чеҳраи шахсе, ки пайкараш сухан нест, балки амал аст, ва ҳамин амал аст, ки имрӯз номашро бо эҳтиром ба забон меоранд, осорашро мехонанд ва аз роҳаш баҳра мегиранд.